ё рейдҳои густурдаи мақомоти қудратии Русия. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки мехоҳем будонен аз Федератсияи Русия депортатсия дорен ё ки надорен, номерои WhatsApp мебурад бинависонен, проверка депортатсия мекунанд. Дар пайи санҷиш ё рейдҳои густурдаи мақомоти қудратии Русия дар моҳи март ҳудуди 6000 муҳоҷир аз ин кишвар ихроҷ карда мешаванд. Яъне дар моҳи март анами рейдҳое ки ташкил карданд ва то ҳозира идома дорад, танҳо ташкилкунандаи моҳи марташ 6000-ра дар бар мегирад ки аз инҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва депортатсияшон мекунанд. дар ин бора сухангӯи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия хабар додааст. ӯ гуфтааст, дар натиҷаи ин рейдҳо садҳо қонуншиканӣ дар байни муҳоҷирон ошкор шудааст. Ба иттилооти манбаъ, санҷишҳо дар якҷоягӣ бо хадамоти федералии амният, яъне ки ФСБ-и Федератсияи Русия дар бахши нақлиёт, бозору анборҳо, минтақаҳои саноатӣ ва ҷойи зисти шаҳрвандони хориҷӣ дар умум зиёда аз 130 000 иншоот ки муҳоҷирон зиндагиву кор мекунанд гузаронида шудааст. зикр кардан мумкин аст ки дар амалиёт ҳудуди 60 000 корманди милитсия ҷалб шудааст. барои самаранокии санҷишҳо технологияҳои муосир аз ҷумла ҳавопаймои бесарнишин истифода мешавад. яъне дар Федератсияи Русия ФСБ дар ҷойҳое ки мо номбар кардем рейдҳо ташкил кардагӣ ҳастанд ва нафарҳое ки ба қонуншиканиҳо роҳ метиҳанд умуман дар ҷои зисту маконе ки муҳоҷирон зиндагонӣ мекунанд бисёртар рейдҳо гузаронида мешавад ва нафарҳое ки ягон проблема доранд, мисол беҳуҷҷат ҳастанд ё ғайриқонунӣ кору фаъолият мекунанд, анам ёра дастгир карда аз Русия депорт мекунанд. ба гуфтаи намояндаи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия, дар ин рейдҳо ҳудуди 6500 нафар муҳоҷир айни ҳол нисбаташ мақсад парвандаи маъмурӣ оғоз кардану аз ҳудуди Федератсияи Русия депортатсияшон мекунанд. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ва қонунҳоро хуб риоя кунед, чунки аз ҷониби ФСБ-и Федератсияи Русия рейдҳо нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ташкил шудагӣ ҳастанд. ин баъди информатсияи нави мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. бародаро, саволотон бошад дар комментария бинависонед. худо хоҳад видеои гузаштара ва ин видеора саволоша дар барномаи дигар ҷавоб мегардонем. зиндаву сарбаланд бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.